ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷе. Видеои нав як-ду хабаре ки хабарҳои навам боз ба шумо мерасонем. Аввалан сар мекунем аз санаи ҳамирӯза, яъне ки санаи 7 апрел чӣ рӯзе дар рӯи дунё. Санаи 7 апрел рӯзи умумиҷаҳонии тандурустӣ ба ҳисоб меравад ва ҳамзамон рӯзи модар ва зебогӣ дар шаҳри Арманистон ба қайд гирифта шудагист. Инак бо дар рӯзи 7 апрел қабул шудагист оинномаи Созмони ҷаҳонии беҳдошт, ки ваям дар рӯзи 7 апрели соли 1948 қабул шудагист. Ва инак соли 1976 ноҳияи Қабодиён дар ан ҳамин рӯзи 7 апрел таъсис ёфтагист. Соли 1978 ин буд хабарое ки дар рӯзи 7 апрели солҳои гузашта ба қайд гирифтагӣ буданд. Ва инак боз як чиз дигара қайд карданем. Мо як видео пешкаш кардагӣ будем. Дар видео дар мавзӯи карантин дар ҷумҳурии Тоҷикистон гап задагӣ будем ки дар умумии ҷумҳурии Тоҷикистон карантин нест, яъне ки шахсое ки аз хориҷа вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шудагианд, ҳамон шахсиятҳоро ба карантин бурдагиану карантиншон кардагианд. Ва як рӯз пас аз ҳамин навори мо як овозае паҳн шуд ки дар ноҳияи Ҷабор Расулови шаҳри Хуҷанд гӯё ки бемории хитоӣ ба қайд гирифта шуда бошаву анамон вилояти Суғда ба карантин гирифтор карданд. Ва ҳозир боз дар мавзӯи ҳамин суҳбат мекунем, ба шумо мефаҳмонем ки мақсад ба ҳамин овозаҳо бовар накунед. Аз ҷониби даъвати фаъолони Хуҷанд ҳамин нашр пешкаши хонандагон гардидагист. Ба иттилооти Фарух Мақсудзода, сардори раёсати тандурустии вилояти Суғд, қайд кардагист ҳамин чизе ки ягон намуд беморӣ ба қайд гирифта шудагӣ нестай ва шахсе ки ба ҳамаи шумо маълум аст, як пиронсолам бигем хато намекунем, марди 60 сола фавтида буд. Вай шахсият аз сабаби бемории хитоӣ аз дунё гузаштагӣ набуд. ҳамин Фарух Мақсудзода, сардори раёсати тандурустӣ, қайд кард ки аз бемории шуш аз олам даргузашт ва ягон намуд беморӣ дар ҳамон шахсият, яъне ки бемории хитоӣ дида шудагӣ набуд. Ва ҳамон духтуроне ки ҳамон марда муолиҷа мекарданд, барои пешгирӣ кардан ба карантин фиристода шуданд, яъне ки ба карантин барои пешгирӣ кардан вора гирифта бурданд. тӯли 14 рӯз карантин мекунанд. Ва боз як бори дига таъкид мекунем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ягон намуди карантини умумӣ вуҷуд надорад. Танҳо ҳамон шахсиятҳое ки аз хориҷи кишвар ба ҷумҳурии дохилӣ шудагианд, ана ҳамон шахсиятҳоро ба карантин гирифтор кардагианд. ва шукронаи Худованд ки аллакай 50% ҳамон шахсиятҳое ки аз хориҷи кишвар баргашта буданд, аз карантин озод шуда соғ саломат ба хонаҳои худшон баргаштагианд. Ва дар давоми видео як чиз дигара қайд карданем ки оиди патент, яъне ки аз тарафи сафири ҷумҳурии Тоҷикистон Имомуддин Сатторов, роҳбари сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, як лоиҳаи пешниҳод шуд ба ҳукумати Россия ки то нест шудани ан ҳамин беморӣ муҳоҷирони тоҷик пули патент пардохт накунанд, чунки дар уҷа ҳозир карантин қарор дорад. Мақсад кор накардастанд муҳоҷирон бепул мондагианд, ҳатто ки квартирапулишона баъзеш мумкин супорида натонад ё ки барои хӯрокаш пул наёбад. Ба ҳамин хотир як пешниҳоде ба ҳукумати Россия карданд ки ана ҳамин пардохтани пули патент то муддати муайян қатъ карда шавад. чихеле ки вақте ки ҳамин беморӣ дар Россия ворид шуд, ҳамин бемориро ба қайд гирифтанд, барои муҳоҷиро як роҳи осониро пешкаш карданд. пештар ҳамаи муҳоҷиро чихеле ки хитоб медонем граница мегузаштанд, баъд бо дохили Россия мешуданд, ана ҳамин чиза аз байн гирифтанд. ба хотире ки границаҳо ҳама маҳкаманд, Федератсияи Россия иҷозат дод ки мақсад дар дохили ҳамон кишвари худаш беставу ва аз нав прописка кунанд ё ки пули патентшона бисупоранд, яъне ки граница рафтана қатъ кард ва барои нарафтани граница ягон намуд ҷарима ё ки ба ҷавобгарӣ кашидан намешаванд. Ва ба монанди ан ҳамин кори осон боз як пешниҳоди дига барои напардохтани пули патент пешниҳод кардагианд. ҳоло ҳамин чиз қабул шудагӣ нест.
барое ки чандин нафаро гуфтанд ки мо пули патентмона наспорем ака мешава. ҳоло як пешниҳод шудагие ба ҳукумати Россияву ҳамин чиз қабул шудагӣ нест. Агар ки қабул шава, баъдан метавонанд ки дигар пули патент наспорем. Ва як бародари дигармон дар ҳамин видеои мо дар комментария қайд кард ки коркунҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон гуфтагӣ буданд ки дар вақти болоравии нархҳои озуқаворӣ, яъне орд, равған, шакар, дигар чизҳое ки мо дар рӯзғоримон истифода мебарем, вақте ки ҳамин чизҳо нархҳош ба болоравӣ ба чашм расид, ҳатман шаҳрвандон муроҷиат кунанд ба коркунҳои давлатӣ ё ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамин болоравии нарха пешгирӣ мекунанд. Як кас дар комментария ҳамин чиза қайд карда ки имрӯзҳо дар бозорҳо боз маҳсулотҳо қимат шуда истанд ва мақсад коркунҳои давлатӣ ҳамин чиза пешгирӣ накарда истанд. Як муроҷиат бикун то ки мумкин бохабар набошанду ҳамон савдогаро аз пеши худшон бо нархҳоро боло бурда истанд. Ба монанди боло рафтани нархи орд ки дар аксарияти ҷойҳо 240 сомон, 250 сомон то 260 сомон шудагие. Ва боз чира агар мисол биёрем, чеснок ки ҳамин чиза қадар назари мардум намегирифту, истифодарам намебурдан. ҳозир 1 кило чеснок дар бозорҳои ҳамин шаҳри Душанбе баробар ба 90-100 сомон. Ва бо дар инҷа мисол меорем лимон ки лимон нархаш 1.5 сомон, 1 сомон то 2 сомона буд ва ҳозир ба чашм мераса аз 4 сомон то 5-6 сомона лимон. Боз дар инҷа чира қайд кардан мумкин аст? пиёз пештар ба чашми мо шумо маълум буд ки 2 сомон, 2.5 сомон 1 килои пиёз буд. ҳозир аз 5 сомон то 6 сомон 1 килои пиёз дар бозорҳои шаҳри Душанбе ба ҳамагон маълум аст. Ва ин гуфтагиҳои мо ба чӣ хотир буд? Ба хотире ки ҳамин бародарамон дар комментария қайд кардагӣ буд ки мақсад ҳукуматдорони ҷумҳурии Тоҷикистон қайд кардагӣ буданд ки вақте ки болоравии нархҳои озуқавориҳоро дар бозор мебине, ҳатман муроҷиат куне ва мо сари вақт пешгирӣ мекунем то ки арзон карда шаванд. баъд инак бародарои азиз, ҳамин буд хабарҳои имрӯзаи мо дар канали Юристиҷей. ҳатман подписатсияро фаромӯш намекунем. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Намакаса.